Йигит бошӣ, ту мард бошӣ, биё, бигард. Ин корара бас ку, ин ахмақия, ин ҳамаш кори ганда, одамкушӣ. Вай ранги мусулмон нест. Одам кушти, ту мусулмон нести, ай кофирам гандай. Дастит ба яроқ гирифтӣ, ту хоррам будӣ, ту инсон нестай. Бояд ай Худованда ҳар як бандара заминда овард, дасташ ба ҳамин яроқ гирифта гуфтагӣ. Ма ягон ҷойда навистагӣ ин хел кор нест. Яроққа ки мегира? Ахмақ мегира. Одам кушӣ кардан дорӣ, ту мусулмон нестӣ. Намоз хондаги ҳамаш хаппа сувай. Бояд ту даст ба яроқ як каса куштан дорӣ, бегуноҳара. Ҳамин ахмақирара бас ку, бигард, биё ҳаминҷа. Ана инҷа зиндагӣ созай, давлат тинҷай, ҳама чиз озодай, кушодай, ягон кас нест, ягон гап нест. Та биёр ҳаминҷа, худута нишон тӣ. Ту йигит бошӣ, ту мард бошӣ, биё, бигард. Ин корара бас ку, ин ахмақия, ин ҳамаш.